Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷиама каса вардури азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай мардуми дур аз ватан ҳама каса тенҷен худованд ҳамеша соз бошен ва гӯш кунед ки дар имрӯза омада чиро кардагем ва чира гап мезанем сар мекунем ай мошинҳои арзон Opel хечибег астай ваз 2107 астай гурузавои Форлан астай замин роӣ кардагӣ нестан ана ситмҳои битонӣ роӣ кардагиам бардури азиз ва я бародар ана гов ёфтагиай дар ам видео гапш мезанам бардури азиз касе соҳиби гов бошен биёен говтона бигирен я ду мошин нигоҳбин кайсаем бародар хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Душанбе шаҳри Кӯлоб ноҳияи Ҳамаддонӣ ва я дачаи арзон астай дар шаҳри Ваҳдат квартираҳои арзон астай дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Бохтар яъне ки Қирған квартира астай дар шаҳри Кӯлоб квартира астай дар шаҳри Душанбе ва шаҳри Истиқлол қизиқи видео ҳамин ки дукомната квартира 80000 сомон бача гӯш кардӣ дукомната 80000 сомон ва дигар чизои арзонам роӣ кардагам видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунем боварӣ дорам ки шумода маъқул мешава бардури азиз агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен дар номерои WhatsApp бинависен ма реклама мекунам ҳамин як дона лайки беплан бижиқен касе дар канали мо меҳмон бошен подписатсия кунен ва бардури азиз чихеле ки гуфтам ана як бародар як гов ёфтагиай ҳозир ҳамин бародар мисол худаш гап мезана гов дар ноҳияи Фархоре бардури азиз ана худаш бо мисол ҳамаша гап мезана касе ки соҳиби говем бардури азиз брен ана говтона айдасти ҳам яка бигирен я ду мошид нигаҳбин кайсай мақсад ана чихел бугум ҳеч кан нест ки биёяки мига ки соҳиби гов маям бароям бардури азиз соҳиби гов касе ҳастай ҳамин якада занг бизанен ҳамин яка гова ёфтагиай ина худаш гап мезана бо гӯш кунед салому алайкум бардоро подписчикои ҳами Сауду Тиҷи бардоро дар Фархор як гов ёфтагием як ду моҳ мешава ки ҳеҷ кас роҳ накайсае кадом муъмини мусулмоне ҳаст мақсад мо нами муроҷиат ба Сауду Тиҷи кардагем ки амро реклама кунанд хоб аз кадом муъмини мусулмоне ҳаст биёванд мақсад ин номрӯам ҳаст занг мезанед номрӯи Россия Тоҷикистон ҳаст занг мезанед нишонашам мегӯем мақсад гови худ доша мегирӣ мераиш дӯстони азиз хай нами бародар хитон ҳамин якара гӯш карден касе ки аз ноҳияи Фархорен ҳамин видеоро ана ватсапотонда падилиса кунен имоотонда падилиса кунен касе ки аз ноҳияи Фархор мисол гов гум кардагӣ боша тестарак меоваша бардури аз барои ҳамун ҳаракат кунен лайкҳоро бижиқен ҳамин видео паҳн шавава ана ватсапотонда бардури азиз касе аз ноҳияи Фархорен роӣ кунен бародаротонда мисол касе шинос дошта бошен ҳамада падилиса куненда хулоса дӯстони азиз ҳозир ана чӣ мегӯянд грузоперевозкира гап мезанем мақсад бораи Россия меояд ура гап мезанем баъд хонаҳои чотки да мегзарем да дӯстони азиз пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳамин территорияда бардуро бор ҷамъ мешавад бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора айдистон мегиранд нарх бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад шумо бардуро фақат занг бизанен ҳамаша шумода мефаҳмонад компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номерои телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен бардури азиз ака бачаи ачкидор навора сар мекунад бо диққат гӯш кунен як мошинчаи арзон ага безанем бардури азиз беҳад мошинои хубан ай мошино тағоима дошт мардак бораи зур буд ман хидмаиш кардагӣ будам бо диққат гӯш кунен хоб бардури азиз Opel хечибек соли баромадаш 1995 судиш вориш газ бензин кор мекардай моторош 1.6 литр коробка механика ҳуҷҷатош тамом шудагиай и бародар мега ки просто ама хидм дар Россияям ҳеҷ канест ки мошина ҳай куна бардури азиз касе ки мошин харем бигирен кам кокс битене адрес бардуро ноҳияи вахш давдай савхози Туркманистон кӯчаи Андреда қарор дошта бардури азиз ноҳияи вахш савхози Туркманистон кӯчаи Андреда солиш 95 ай нархиш бардури азизам 25000 сомон нархаби 25000 сомон бардури азиз ҳозир бозор бара нархи мошин қимат шидагиай 35-40 меган номерои телефонаш аст занг зада маслиҳат кунен
дӯстони азиз, бисёр вақт комментар аҳамият метон мегӯянд ки аз ноҳияи рӯдакӣ ягон квартираи арзони фасони хушрӯи бепул биёвен. Ина бардурои азиз як квартираи арзони хушрӯ барои шуморо реклама мекунам. Бо диққат гӯш кунед. Ай ноҳияи рӯдакӣ яъне ки Ленский район. дӯстони азиз, квартира дестен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ радиостансия. Духонага квартира дар панҷум этаж қарор дорад, 66 квадратни метрай. Ремонташ 100%, медрои зиндагӣ мекунӣ. Ов свеч мега ҳаста, ҳуҷҷатош 100%, нархиш 260,000 сомон. духонага панҷум этаж, бардурои азиз, ноҳияи рӯдакӣ 260,000 сомон. касе харидор боша, айноми канали савдотиҷӣ гап занед, арзон мекуна. агар мошинои 2011 боло боша, болои суман бутен мешава. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекуне мега. бо квартирои фурӯшӣ дар бари домам доре мега. бардурои азиз, хулоса я тадта ана доран квартира. занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, агар шумо мошин, хона, квартира, коса, тавақ, қошиқ чизе ки барои реклама дошта бошед, метавонед ки дар номарои WhatsApp ма бинависед. ма барои харидоро рекламаи зуруш мекунам. бардурои азиз, барои ҳамун шумо дастгирӣ моро фаромӯш накунед. як дона лайки бепла шалабан қати бизанед ки телефонтон нашкана. бардурои азиз, оз так шалабан қати бизанед ва касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед. оз як компания Фаберлика гап мезанем, баъд аи компания бо хонаҳои гизалада мегзарем. мо чӣ хел пулдор шудем? ба шумо тарзи ба даст овардани пули бобаракатро мефаҳмонем. дар аввал бовар надоштам, вақте наздикунам гуфтанд ки кор дар Фаберлик моро пулдор сохт. таваҷҷӯҳ кардам, дар тарозуи ақл баркашидам ки дар ҳақиқат хоҳиш бошад, кор ҳам мешудааст ва пул ҳам меомадааст. ман фақат аз консултантҳо маслиҳат гирифтам, то маро азо кунанд. бепул азо шуда номнавис шудам. тариқи WhatsApp борҳоро пешниҳод карданд. интихоб намуда барои хати дӯстонам фиристодам. яке духӣ харид, дигаре шампун, севуми бошад маҳсулотҳои дигар. хулос кори мо авҷ гирифт ва борҳо дар дурез дари хонамон меомаданд. аз ҷои нишаст пулкоркуниро ёд гирифтам. ширкат ба ман маош ҷудо кард ва илова бар ин тӯҳфаҳои зиёд фиристод. шумо низ аз замона ақиб намонед. медонам ки дар ҳамин канал подписчикои ваҳдатӣ гарини бисёр дорам. бардурои азиз, ин аяд дачаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дараи Ромид, лаби оби Ёс дабудай. 6 сотиқ заминаи ду дар хона дора, ремонт кардагия мега, гирдаш забор қати маҳкамай. нарша бардурои азизам 160,000 сомон мега. касе ки бардурои азиз аз шаҳри Ваҳдатен, дараи Ромид, дачаи фурӯшӣ 160,000 сомон. касе харидор боша, айноми канали савдотиҷӣ гап занед, арзон мекуна. мошинам болоиш сум мешава мега. ягон мошини соз дошта бошен, болоиш сум бутен, инами дачаи фасона бихарен. шаҳри Ваҳдат да бардурои азиз. пули урусия дар бар экран навистагим, номарои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, касе ки лайка ҷиқидагӣ нест, бо як бор дига даётон меорам. бардурои азизам, мошини фурӯши грузовой Форланд. соли баромадаш 2012, солҳои навтар шай. сӯзишвориш дизел, коробка механика. адрес бардуро ноҳияи шаҳри Тузда қарор доштай. нархиш 90,000 сомонӣ. ина бардурои азиз 90,000 сомонӣ мега. касе харидор бошем, бо муомила мешава. дута номарои телефон шамондагим, номарои поёнгишда WhatsApp ам дора. бардурои азиз, занг зада грузовой Форланда бихарен. бисёри вақт аз шаҳри Душанбе ам бардуро менависанд хона дар кора. ина бардурои азиз, як хонаи фасони арзони хушрӯ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хушрӯ бардурои азиз, хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр. 6 сотиқ замина, 3 дар хона дора, кухни бания дар друн шай. ремонташ коробка. обу свеч мега ҳастая, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100%, фундаменти гирди хонарам рехтагӣ бидай. як мошин қим, як мошин санг оварда рехтагиам. бардурои азиз, мақсад дора, мактаб, магазин, медпункт наздик бидай. нарша бардурои азизам 160,000 сомонӣ, ҷӯи шичай. касе да хона дар кораи шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр, 160,000 сомон, ҷӯи шидиш бидай. номарои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунед.
дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам хона ҳастед дар шаҳри Кӯлоб. Ина марҳамат, вақт соати минут шомад, гӯш кунед. Хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи 1 май, кӯчаи Дӯстӣ. 9 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ, ремонти хонаҳо ҳамаш замонавие. Ҳамаи хонаҳо ремонти созай мега. бо абойҳои замонавӣ часпондагиач хеле ки десен, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷатош 100%, кухни, баня, термос, ҳоҷатхона, кухни гарнитур доштай бардурои азиз. бо ин хона як чиз зурае ки мисол мисол ҷои устохона дора. Устохонаи мошинсозкунӣ ам хеле ҷо доштай бардурои азиз, бо ямоҳош қатияй. Ҳозир бо дар сурат мебинед, мисол ам яма мошинаемони таҳпахша мебинед ки ам хеле ҷо доштай. Хулоса ҳамаи шароитош хубай. Нархиш 500 000 сомон. касе харидор боша номи канали Савдотиҷӣ гап занен, арзон мекуна. дӯстони азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, деҳаи Панҷруд. 7 сотиқ заминаи 4 дар хона, ана сементош рехтагия мега, оводиш кардагия, болош нопушондай бардурои азиз. Овсвеч мега ҳастай, ҳуҷатош ҳамаш ҳаст, ҳуҷатош ҳамаш қоидавӣ будай. нарша бардурои азизам 110 000 сомонӣ мега. 110 000 сомон. касе харидор бошен, бо арзон мешава. номерои бологиш номерои Тоҷикистон шай, номерои поёнгиш номерои ана Россия шай, WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. пули русчам дар бар экран нависагем бардурои азиз, касе дар хона дар кораи ноҳияи Ҳамадонӣ занг зада маслиҳат кунед. бачаҳо чаб хия кофе тал хабзаки ба фикрам ховод бурдесай. дӯстони азиз, мошини фурӯшӣ ана Lada Vaz 2107. на самом деле мошинча будайда, пул мешидози хидмаи харидамаш. Vaz 2107 соли баромадаш 2003, сӯзишвориш бензин, моториш 1.6 литр, коробка механик, ҳуҷҷат танировка 1 сола, номерош падарка, электрооборудованиш тенҷай мега, моторош нав кардагӣ, краскашам нав кардагӣ будай. хулоса мошин вагони да охи вагони. адрес бардуро шаҳри Бохтар, яъне ки пештара Қурғонтепа, нархиш 25 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, занг зада маслиҳат кунед. бачаи ачкидор навора давом мета шеринар масъалаи лайка нигаҳ кунед ки дӯстони азиз, ана битонҳои ана ситмҳои битони фурӯшӣ бардурои азиз. гӯш кардӣ? ситмҳои битони фурӯшӣ, баландиш 2.75, паҳмиш 1/50. дарунаш арматури саюзӣ дора бардурои азиз. арматураи ҳозирара медонӣ, ба дас қад ки қад мешава, пешинаву саюзия. адрес бардуро шаҳри Ваҳдат, 10 дона ҳаймега, ҳамаш 15 000 сомон бардурои азиз. касе да марҳамат на ситмҳои битонӣ дар кор боша, занг зада маслиҳат кунед. 10 дона ҳамаш 15 000 сомон. нархи зур айне ки. касе ки то даҳам эълон омад, бага акай газ бензин давгзар. мегзарем бардурои азиз ба квартираҳои арзони фурӯшӣ бо диққат гӯш кунед. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қарған, тарафи ТЭЦ Кривой давудай, дом 4 этажа, панелни дом. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 35 квадрат, ремонти хона миёнае мега, обсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, термос, тапчан, стенкаш меистодай. бардурои азиз, панелни домое мега, явански, хонаҳош баланду ва калон будай. нархиш 265 000 сомон. як хонага 1 этаж бардурои азиз, панелни домо дар Қирған, ана нархиш 265 000 сомон. номерои телефонаш WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. я чанд видеоро аҳамият додам, бардуро менависанд ки аз шаҳри Кӯлоб квартира камтар мемонӣ. бардурои азиз, ина як квартираи арзони фасони хушрӯ барои шуморо ёфтам. бо диққат гӯш кунед. касе ки ай Кӯлобе, бардурои азиз, лайка фаромӯш накунед. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 46 метри квадратӣ. домои пешина квартира ремонт дора. соҳиби квартира маълумот додагие ки
ана боз договор мекунем арзон мешава. Нархи навош бардурои азиз чӣ хеле ки дар рӯи экран дидесен, нархи навош 150 000 сомон таргават мекуна. пули русия навистагиам 954 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг бизанен. бардурои азиз, мегзарем ба эълони навбатӣ. ҳанаи квартира десен қарордора дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 3 этаж қарордора 33 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. ду бардурои азиз, новостройка квартирара нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира маълумот додагияд ки квартира ана дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, маҳаллаи Хуҷандӣ, пеши институти санъат. бардурои азиз, ина институти санъат ҳам наздик будай. нархша бардурои азизам 250 000 сомон мега. касе харидор боша, ин номи канали Сауду Теҷи гап занен, арзон мекуна. дӯстони азиз, хаста набошен, бефара нашида бошен як гап заданои ма. бардурои азиз, квартира десен қарор дора дар шаҳри Истиқлол, се хонага квартира дар 5 этаж қарор дора 54 квадрат дар якум микрорайони шаҳри Турсунзода будай. домои пешина бардурои азиз, квартира без ремонт коробка гуфтагияй, мақсад ки ремонт надора. соҳиби квартира маълумот додагияд ки квартира дар назди бозор, се хонага, нархиш 80 000 сомон. номерои телефонаш номерои Тоҷикистон, касе харидори аниқ бошен, ба занг бизанен. ремонт надоштаине ки мега. дӯстони азиз, подписчикои Сауду Теҷи, то охири видеоро тамошо карден ака шероинар. хай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз киҷое ки ана дакани фурӯшӣ, дакана буда, аз киҷое ки се тамошини арзон, аз киҷое ки як бародар як гов ёфтагӣ буд, ку мисол соҳибша куфтеса буд, мега соҳиби гов касе боша, бия бигира говша, да мошин дига бин ки исаи мақсадам бародар. аз киҷое ки хаям хеле рӯй кардан, аз киҷое ки хонаи заминӣ, аз киҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам. бардурои азиз, барои шуморо нархи навоша гуфтам. хая ки маъқул шид нашид, бароям дастгирӣ кардани мо, бароям пешравии канали ана бачаи очкидор, амиё донала ки бепала дареғ надоре не. ва дар комментария бинависен ки Сауду Теҷи ба пеш. намеха дастгирӣ кунен, лайк, подписатсия, комментария бинависен. бардурои азиз, аз куҷо хона замин квартиратон дар кора, дар комментария бинависен. ва касе то охири видео рақами чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звизара бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. бардурои азиз, хай дигар гап ҳам надорем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, дасти кама набинен. худо ба ҳамаи орзуҳои нектон бирасен. бардурои азиз, дастгирии моро ҳам фаромӯш накунен. хаяка.